дар 30 соли фаъолият хадамоти гумруки тоҷикистон дар баробари кумитаи андоз як неҳоди муҳим барои таъмини буҷаи кишвар боқӣ мондааст. дар соли ҷорӣ ҳаҷми даромади буҷаи тоҷикистон аз ҳисоби андозҳо ва пардохтҳои гумрукӣ 70% ба нақша гирифта шудааст, вале барои табдил шудан ба чунин як неҳоди муҳим барои рушди иқтисоди кишвар роҳи тӯлонӣ ва мушкилоту интиқоди зиёдро рӯбарӯ шудааст. дар фаъолияти гумрук ва тақвияту пешбурди фаъолияти иқтисодии хориҷӣ амалӣ намудани ин санадҳо имконият дод ки фаъолияти иқтисодии хориҷӣ рушду ташаккул ёбад ва мавқеи мақомоти гумрук дар иҷрои нақшаи бюҷети давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷойи муносибро ишғол намояд. масъулони ин ниҳод бар инанд ки ҳадди аққал дар тӯли 10 соли ахир гардиши тиҷороти хориҷии Тоҷикистон 6 баробар аз 1 миллиард ба 6 миллиард доллар расидааст. саҳми хадамоти гумрук дар рушди тиҷороти хориҷӣ муҳим номбар мешавад. аммо коршиносон бар инанд ки имконоти бештари рушди тиҷорату соҳибкорӣ вуҷуд дошт, вале вуҷуди фасоди густарда дар дохили хадамоти гумрук монеаи чунин пешравӣ шудааст. шоҳидони айни чунин омилро тасдиқ мекунанд. Ну, у вас таможня хорошие, люди тоже хорошие, просто платные. гумруки шумо хуб аст, коргаронаш ҳам одамони хубанд. фақат ҳамин ки барои роҳ пул пардохт мекунем. он $200 ки барои роҳ пардохт мекунем, ин пардохти расмӣ аст. аммо мисли дигар ҷойҳо боз ғайрирасмиам аз мо пул мегиранд. росташро мегӯям. Как сказать? Неофициально, да, если честно скажу. дар тӯли ин солҳо хадамоти гумрук, махсусан бархе аз кормандони ин ниҳод бо сабаби фасодкорӣ дар сархати хабарҳои расонаҳо қарор гирифтаанд. аз ҳама мавриди пурсарусадо иттифоқе буд ки бо сардори 32-солаи терминали Душанбе 1 Шаҳбоз Раҷабзода уфтод. раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон ӯро дар моҳи майи соли 2019 расман ба фасод муттаҳам кард ва талаб кард ки пулҳои ғораткардаашро аз давлат ки ба берун бурдааст баргардонад. ҳамчунин қазияи қочоқи 90 кило тилло ва $15 миллион аз мавридҳои дигаре буд ки интиқодҳоеро атрофи хадамоти гумрук ба бор овард. аммо мақомоти хадамоти гумрук вуҷуди фасоди густарда дар ин ниҳодро рад мекунанд. бози хушбахтона ҳар як амали ҳар гумрукчӣ ва фаъолияти иқтисоди хориҷӣ ҳам чӣ дар ҳуҷҷат бошад ва мана вобаста ба ин мо системаи иттилоотии равзанаи ягонаи воридотӣ содиротӣ ва транзитиро мана мо чӣ каде медонед дар амал мана татбиқ кардем ки бояд ки шаффоф дақиқ яъне ки бояд ки фаъолияти худамона нишон бидиҳем. иқтисоддонҳо бар инанд ки хадамоти гумрук ниёз ба як ислоҳоти ҷиддӣ дорад, дар ҳоле ки мақомоти хадамоти гумрук аз рушди низоми кори худ тавсиф мекунанд. сохтори хадамоти гумрук ба ислоҳотҳои шадиди чӣ кадрӣ, чӣ тарбиявӣ, чӣ интеллектуалӣ, чӣ технологию инноватсионӣ ниёзи калон дорад. дар гузашта тоҷирон аз боҷҳои гарони гумрукӣ, ришватситонӣ ва дигар мушкилу монеаҳо дар воридоту содироти молу маҳсулот шикоят кардаанд, аммо гоҳе ҳам кормандони хадамоти гумрук баръакс тоҷиронро дар пинҳонкории арзиши аслии молу маҳсулоташон муттаҳам мекунанд. ин ниҳод таи 30 соли фаъолият 9 роҳбар доштааст ки яке аз онҳо Рустами Эмомалӣ фарзанди раиси ҷумҳурии Тоҷикистон буд.